ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. Ана дӯстони азиз, бинед анами ҳама инами борое ки ма шумода нишон метиҳам, ино ҳамаш дар Русия ҳастанд ва доставка мешаванд дар тамоми шаҳрҳои Русия. Марҳамат, ҳозир якта ба якта ман нарху навора мефаҳмонам, шумо бинед ва касое ки мехоҳанд ки дархост кунанд ба анами рақамое ки дар рӯи экран дида истодаед занг зада дархост кунед. Ина бинед иҷа чӣ хел бисёр аста, озӣ майёрак шуда бо пиратар шумода нишон метиҳам. Ана якум куртае ки шумо мебинед, куртаи горошек, аи ду рангай, ранги кабудшам ҳастай, пешиш тугма, худаш паплинай, ҳамаи размерош ҳаст, остинош резинка. Нархи ин курта дӯстони азиз 1000 рубл. Ина касое ки хоҳишманданд метавонед ба мо нависед. Куртаи дигаре ки ҳаст, ина бинед, иам паплинай, иам резинкай остинош, дарози хушрӯ, кушод, размерош ҳаст, кисса дора, иам 1000 рублай нархаш. Амхед дароза бинед. Фасоншам хушрӯва ира. Ана ишам дӯстони азиз 1000 рублай, иам паплинай, иёмаш истеҳсоли Бишкекай, бинед ази бо анахе бандора фасони и поёнашам хе ваяй кушоти хушрӯ духтагиай. Рангшам хушрӯва ира бинед. Ана ин намудаш дӯстони азиз назар кунед, бинед ваяй литучи муш духтагиай барои анамин размериш балшмеркай, барои одамое ки мисол бузбалаян бисёрам нағзай. Нархиам 1000 рублай дӯстони азиз. Иам паплинай гулмайда. Ана ина мучам и барои размерои калонай, иам паплинай, кушоти калони хушрӯ, остинои резинка надора, нархиам 1000 рублай дӯстони азиз. Ина бинед дарозай. Иам истеҳсоли Бишкек. Ана ина вай куртаи крестьянка пешаш, остинош 3/4, нархаш 1000 рубл. Худаш дарози хушрӯвай, қадаш дарозай. Ина ин вайша бинед, бо миёнош вай дора, банд дора барои мисол танг кардан, ина касое ки мехоҳад барои бастан, танг кардан, бо намхе банд дора миёнашда. Ана ина муд хонапӯшако ҳастай, ай паплин, сабукак, нархаш 600 рубл. Ина касое мехоҳед, дарозиш аз зону камкак поёнтарай. Ин худаш тоқаяй. Марҳамат, хоҳишмандон метавонед ки тамошо карда баъд дархост кунед. Доставка ҳаст. Ана ин намудам ҳаст, паплини хонапӯшак. Нархи и дӯстони азиз 500 рубл. иам то анами зонуай дарозиш. худаш паплин. ҳозир ай дига хелеш ҳаста, ёрам нишонтон метиҳам. ино безразмер ниян. Ана ин намуд дора бо ин намудаш 700 рублай дӯстони азиз. иам хонапӯшакай паплини, остинош калта, қадаш аз анами зону поёнтараи. гулуш хушрӯ. Марҳамат, кисса дора.
ана ин намуд куртаи паплин и қафо замок дора, дарози хушрувай. Ино истеҳсоли Туркия налакай. Набинед миёнашонам хе банд дора. Ино марҳамат касои хоҳед ё 1000 рублян. Касое ки мехоҳад тамошо кунед. Остинош колокольчик духтагиай, қадш баланда, қадш дарозай. Набинед. Ана ин намуд и материалш резинкаяй, нархш 1500 рубл, курта почаяй. Бисёрам хушрӯ. Киса дора. Ям чӣ хеле гуфтам 1500 рублай. Инҷашам хе гипюркада фасон кадагай. Ана ин намудам паплинай. Пешиш замок дора. Остинош резинка. Худаш куртара бинед чӣ хе духтагай. Киса дора. Духти курта беҳад хушрӯ. Фасонаш 1500 рубл. Чӣ хеле ки гуфтам. Размерош ҳаст. Шумо метавонед занг зада дархост кунед. қадшанам хе дарози хушрӯ. Номарҳамат дӯстони азиз. Ана ин намудаш бо ҳастай. Бинед куртара чӣ хе хушрӯай. И 2000 рублай. Турки. Нархаш 2000 рубл. Размерош ҳаст. Бисёрам хушрӯ. Ана ин намудам 1500 рублай и рубашкаяй. Рубашкаи дароз. Дарозиш то нами заминай. Платья рубашка. 1500 рубл. Воротник дора. Имитация вай дора. Киса, вале иҷа киса нест. Остинош резинка. Марҳамат касое ки хоҳишманданд. Материалш паплинай. Қадшанам хе дарозаки хушрӯ. Размерош ҳаст дӯстони азиз. Бо ана ин намуд гарошук ҳастай. Пешиш замокай ира. Остинои яманам хе ородадагиай. Ина бинед чӣ хе платьяи дарози хушрӯ 1500 рублаям. Материалш паплин. Иҷараша бинед банд дора. Бисёрам хушрӯай. Баъд дӯстони азиз ана ин намуд вай дорем. Шалваро дорем. На марҳамат ҳаст поёношанам хе манжет дора, ҳаст ки бе манжетай. Ҳамаи размеро ҳаст. Рангошам ҳар хелаян. Касое ки мехоҳед марҳамат ба мо нависед. Нархи шалваро 500 рубли. Паплинай. Ина касое ки хоҳишманд